нархи сафар ба ҳаҷ маълум шуд. шахсоне ки мехоҳанд дар соли 2025 орзуи дерини худро амалӣ намуда ба зиёрати каъба раванд 56800 сомонӣ месупоранд. маблағи мазкур ба таври ғайринақдӣ тавассути Орионбонк пардохт карда мешавад. замони сафари ҳаҷ 2025 нимаи дуюми моҳи май буда то нимаи моҳи июн давом мекунад. таври сухангӯи кумитаи дин танзими анъана ва ҷашни маросим Афшини Муқим гуфт ба ин маблағ харидории чиптаи ҳавопаймо барои рафту баргашт, иҷораи меҳмонхона дар шаҳрҳои Макка ва Мадина, хизматрасонии роҳбарадон, таъмини сева хӯрок, иқомат дар Мино, Арафот ва Муздалифа, маблағи қурбонӣ, таъмини нақлиёт барои интиқоли хориҷиён дар масири Ҷидда, Макка, Мино, Арафот, Муздалифа, Мино, Макка, Мадина, маводи доруворӣ, таъмини ҳоҷиён бо китоб, суғурта, боҷи давлатӣ ва бейҷикҳо низ дохил мешаванд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.